ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардуро чихеле инсозаен хубаен саломатиётон хубаен настренотон созай ана ки гӯш кинен ки дар ин авор чи астай бардуру дар ин авор як трактори МТЗ 80 астай Toyota Corolla 2 астай як комната квартира астай дар шаҳри Душанбе 170,000 сомон замини холӣ астай 30,000 сомон хонаи заминӣ астай 70,000 сомон ду комната квартира астай бардуро як шаҳр ноҳия буда ёдум буромад 70,000 сомон хулосаи видеоро тамошо кунем беҳтарини бад омадагиай да аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен ма арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хонаи мошинаи квартираи магазинаи чизе ки барои фурӯш дорен ягон гов молай харай чизе ки барои фурӯш дорен метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем ки шумо да результат бута бардурои азиз ядона лайкира бишхен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен ана ки мерим осуса дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардуро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул хичон мераванд бора айдистон мегиранд нарш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад 6 та номеро шамондагим ин номеро имо Viber WhatsApp дора 2 та номерои Тоҷикистон шам ҳастай шумо бардуро фақат занг бизанед ҳамаша шумо да мефаҳмонад компания ки Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред дӯстони азиз навора сар кардем ай сабабе ки мо мисол зур реклама мекунем просмотромон бисёра я та трактор я та Corolla роӣ кардаган Toyota Corolla оз амиро гап мезанем баъд хонаҳо да мегзарем дӯстони азиз трактори фурӯшии МТЗ 80 соли баромадаш 2000 сӯзишвории саралка ана мотори хидаш будай коробка механик плюк чизил қатишай ҳолати балонош навай бардуро ҳамин наха дуай клита мезани завадид мешавада хулоса қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турс деҳаи Ломонос нависагай бардуро хай мисол бо номерои телефонош ҳастай занг бизанед мепурсен дар ноҳияи шаҳри Турс деҳаи Ломонос нарша бардуро ва хоҳарои азиз 150,000 сомон мега 150,000 сомон касе харидор бошен савдо мешава 800,000 рубл мешидай марда гуре трактори зурнеки ана пулук чизилаш қатъи ҳамаш тайёр фақат ами пула метиви мерай ана зиндагита пеш бурдан мегирӣ нарш бардор чӣ хеле гуфтам 150,000 сомон 800,000 рубл мешидай номерои телефонош аст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза як мошини фасон айне ки ҳамин мефурӯхташ ҳозир мехаридимаш не ки афсус ки намефурӯшаш фақат алиш мега бо диққат гӯш кунед Toyota Corolla 2 американка соли баромадаш 2009 сӯзишвориш бензин газ кор мекуна объем моториш 1.8 литр коробка автоматай документош 100% мошин ана задагӣ пусидагӣ надоштай ҳамин мошини десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай фақат мега ки алиш мекунам ягон мошин мега дар Россия боша алиш мекунам Hyundai Solaris ё Kia Rio боша ам хеле мошино қатъи алиш мекардай дар Россия ин мошин бардуро дар ана Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мега ягон мошин боша дар Россия алиш мекунам Hyundai Solaris ё Kia Rio марҳамат бардуро касе ки дар Россия агар мошини алишӣ дошта бошен номерои телефонош аст WhatsApp имо дора занг зада маълумоти бештара бигирен ана ки мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ фақат лайкҳоро бичухенед дар комментария бинависен ки беҳтарин видео дӯстони азиз ай шаҳри Душанбе квартира кофтеса бошен ина марҳамат квартира фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино кӯчаи Хуҷандӣ наздики ана институти санъат да будай точкаи зур дом бардуро 9 этаҷаи хона дар Соколни этаҷ қарор дорад як хонагай 48 квадрат метр ремонти замонавӣ ову светаш ана ҳастай интернет ҳам дора ҳуҷҷатош 100% ҳами квартира десем бардуро ба чиза чорашай фақат ами пула мерай метива ана хурду хурохатай бозор мебарӣ медрои зиндагӣ мекунӣ нарша бардуро ва хоҳарои азиз 170,000 сомон мега касе харидор бошен савдо мешава 905,000 рубл мешидай харидорои аниқ занг бизанед
видеои пешнар аҳамият додам гуфтанд ки ай шаҳри ваҳдат ягон хонаи арзон шавабмон бардурои ин як хонаи арзон дар ватсайт маро кардам бо диққат гӯш кунед. Хонаи фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ай Истиқлол болотар деҳаи Деҳқонобод. 6 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ кайлдор бания дурунаш дай. Падвалам дора бардуро баландиш 2 метр бидай. Ремонтчи коробка ана светш ҳастай овуша мегзарони тамом. Ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, қариби хонада мактаб, магазин, медпункт, масҷиди ҷумъахониам наздик бидай. Нарша бардуро ва хӯҳарои азиз 150 000 сомон мега савдо мешава. 800 000 рубл мешидай. Агар мега духонага ё сехонага дар шаҳри ваҳдат ё шаҳри Душанбе боша болоиш сум метам. Мақсад ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ. номерои телефонаш аст, имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. квартираҳои арзон дар қариб омадесен. Бояд се квартираи арзон ҳастай дар видео бардуро. Анаи хона десен ана замине қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Гипразем, кӯчаи Гулпарвар. 4 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагӣ ремонт дора, бо 3 дар хонаи дига времяам кам доштай. Оу свет качай дора бардуро, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам. Дарвозаи хушрӯ часпондагӣ, қариби хонада мактаб, баниса, магазин наздикай. нарша бардуро ва хӯҳарои азиз $45,000 гуфтак бугӯ. $45,000 бардуро ба сомонӣ ҳисоб китоб кардем. 560 000 сомон мешидай, 2 992 000 рубл. мақсад хонаи зурда, ноҳияи Сино, Гипразем, кӯчаи Гулпарвар, шаҳри Душанбе. номерои телефонаш ҳастай бардуро ва хӯҳарои азиз занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, бачаҳое ки ай ноҳияи Файзобод хона гуфта буден, ина бардуро хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи дашти Марзо. 10 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, 2 та кайлдор дора, кухни бания дарунаш дай, падвалам дора. ремонтш бардуро падабояй. ову светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, фундаментҳои ошхона, аловхона, ҳезмхонаш рехтагӣ, гирди хона сетка кашидагӣ маҳкамай. нарша бардуро ва хӯҳарои азиз 220 000 сомон мега, 1 170 000 рубл мешидай. агар квартира дар шаҳри ваҳдат ё шаҳри Душанбе боша, алиш мекадай. соҳибиам хона гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанен. ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ. номерои телефонаш аст, касе харидори аниқен, зангш бизанен. номерои расияш имо ватсап дора. мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накарда бошен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. дӯстони аз хона десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Навобод. сесимара ҳайто вокзали Қирғана. 6 сотиқ заминда 5 дар хона қати кайлдораш кардагӣ, ремонташ миёна мешава ки бидрои зиндагӣ кини, оу светаш доимия мега. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам. нарша бардуро ва хӯҳарои азиз 250 000 сомон мега. 250 000 сомон касе харидор бошен савдо мешава. 1 330 000 рубл мешидай. ҷои зурдане ки ноҳияи Кушониён, деҳаи Навобод, сесимараҳ бидай то вокзали Қирғана. хайна номерои телефонаш аст, касе харидор бошен, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. оз бо дигар суратҳошро тамошо кунем бардуро. баъдаи хона бо анахонаҳои заминиву квартираву заминои арзон мешава. тамошо кунен. бардурои азиз монда набошен, мегзарем ба як замини дига. ин замине десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошинбозорда. 3 сотиқ заминда 5 дар хонара фундаменташ рехтагӣ, ана 2,5 смен блоки дига ҳам дора, ову свет ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, гирди замин ду тарафаш маҳкам. қариби замин да мошинбозор наздик бидай, магазин, мактабам ҳастай. нарша бардуро ва хӯҳарои азиз 85 000 сомон мега. касе харидор бошен, савдо мешава. 450 000 рубл мешидай. марҳамат бардуро, касе дар замини арзон дар кор боша, номерои телефонаш аст, имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. фундаментош рехтагӣ бидай.
бисёре вақт мегӯянд ки шаҳри Душанбе ягон хонаи заминии арзон шавад монд, хонаи тайёр мегӯянд. Ина бардур хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, пеши молбозори Навда будааи точкаи Зурда. 3 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи калидораш кардагӣ, ремонтиш замонавияй, ремонтиш нав кардагияй мега соҳибаш. Об светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, дарвозаи хушуд часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, кухнирам дорад дар берунаш. Нарша бардур ва хӯрои азиз 133 000 сомон мега. Касе харидори аниқ бошем, биёен хонаро бибинем, бо савдо мешава. 700 000 рубл мешдаи хонаи тапа тайёр бардуру. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирем. шаҳри Душанбе, поёни Корвон, пеши молбозори Навда будай. номераш имо WhatsApp дора. дӯстони азизам, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза, як замини арзони дига. ин замине дестем бардур қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, ана деҳаи Юнор нависаги бардуру. ноҳияи Нуробод, деҳаи Юнор, ана яхе стройматериалш овардагия, соҳиби замин мега ки срочна замини фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод, деҳаи Юнор да қарор доштай. 30 сотиқ заминай, фундаментҳои хонаш рехтагӣ, документош 100%, техпаспортам дора. нарша бардур ва хӯрои азиз 30 000 сомон мега. 30 сотиқ замин доштай, 30 000 сомон, фундаментҳои хонарам рехтагӣ бидай. 155 000 рубл мешава. номерои телефонаш ҳаст, харидоро занг бизанед. бисёр вақт мегӯянд ки шаҳри Исор ягон хонаи арзонтар монд, мисол ана 300-400 000 арзонтар. бардурои азиз, ина марҳамат, касе ки мисол ана сум камтарак дорен, метавонен ки нами хонаро бихарен. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, ана 4 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ, ремонтиш ана миёна будай, ремонтиш коробка мега. 4 сотиқ заминаи хонаҳои времянка доштай. нарша бардуро 70 000 сомон мега. 70 000 сомон. касе харидор бошен, арзон мешава. дар гиҷои Исорай навистагӣ нест. хай мисол занг мезанен, мепарсен. 370 000 рубл мешуда, 70 000 сомон. занг бизанен харидори аниқ. мегзарем ба як квартираи арзони дига. ин квартираи десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. дукомната дар 2 этаж қарор дорад, 55 квадратни метрай. ана домои пешинаи хона ремонт кардагия. соҳиби анами квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Зафаробод, шаҳраки Меҳнатобод, кӯчаи Мактабӣ қарор доштай. бо ҳама чизи чораш мега мефурӯшем, срочни пул мондар корай. нарша бардуро ана 100 000 сомон мега. дукомната дар ноҳияи Зафаробод 100 000 сомон, нархи зурнакӣ 530 000 рубл мешдай. номерош ҳаст, зангш бизанед. бардурои азизам, мегзарем ба 13-ум эълони имрӯза. касе ки аз ноҳияи Восем бардурои ина квартираи арзон. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар ноҳияи Восе, 4 хонага дар 2 этаж қарор дорад, 60 квадратни метр, 4 комната бардуро. 4 хонага дар 2 этаж, 60 квадратни метр, ноҳияи Восе. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, дар наздики Султони Кабир мега. ноҳияи Восе, Султони Кабир, мактаб, стадион наздик буда. хона аз 4 ҳуҷра иборат буда мега. 2 балкон дошта, срочни мефурӯшем. харидори аниқ бо муомила мешава мега. харидори аниқ занг бизанем, муомила мекунем. нарша бардуро 135 000 сомон мега. арзон алиш мекадай. 710 000 рубл мешава. харидори аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. акияда гилбаза мегем, баъд хайрихиш мекунем. акай Маҳмуд нависта ки гил дар болои Мерседес, не ки видеода гап нест. адино ки волк нависта ки салом алейкум акаҷон, дар бораи худат як маълумот медодӣ. дар бораи худат мега ки як маълумот буде ки ҳай ки ҷои бачаи ки оли як рӯз эфир мекунем, ба ҳама каса чақчақ мекунем. хуб, ана яка нависта ки ака як хурӯз дорам, ана тухм намекунам, ира чӣ хел бифурӯшем? ин бародар мо нависта ки гил дар болои усталба фроки свет назанад.
дӯстони азизам, хеле бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошин, трактор, ана хонаи заминӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ чизе ки рӯй кардан бардро якта ба якта нархошона гуфтам, фикр мекунем ки хай нархҳои зур буданд. Хай маъқул шид нашид бардурам бароям чақчақҳои мо, барои меҳнатҳои мо ядона алакира бичқен. Касе дар канали мо меҳмонем, форатон ки ҳамин хона, замин, квартираҳои арзон ай даст натаен мақсад пропускат накунен. Дар канали мо ин поёнда кнопкаи подписатсия онамро бичқен, зангулара дар на боломгиш монен. Вақти подписатсияра мечиқен бардуро зангулача мебраям дар боломгиш монен. Вақти мо видеои нава дар канал монем, сразу шумо бо хабар мешавем, медорем видеои нави мара якмишида тамошо мекунем бардурои азиз. Фақат лайкора бичқен, дар комментария бинависен ки ака беҳтарин видео ягон чизони фасон дошта бошен, дар комментария бинависен ва дар видеои оянда ҳамун чизонтона мехонам насиб боша. Ва бардурои азиз, я чи дига да ёдам зад, касе ки то охири видео қадима чақчақ када тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. дӯстони азиз, гапҳои сӯ зиёд намекунем. Нана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. Хай бардурои азиз. дӯстони азиз, ана Play Market бидурен, ана VPN скачат кунен, ана VPN қати видеои моро тамошо кунен, яке YouTube маҳкам кардан агар шумо метавонед ки ба VPN видеои моро ба ҳазур тамошо кунен. Инам хеле VPN скачат кунен, открит кунен, бардуро принят кунен, ҳамаша фаҳмондагӣ ҳамиҷа.